салом алейкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводори корҳои хайр алал хусус мардуми сомониён ки ҳашар эълон шудагааст ҳаминҷа ба ман ҳамин назди кӯпруки бовои Ашурмерганба ҳаминҷа мехоҳанд як роҳи мошингузар созанд. касе ки дар хона мешинад пишти пешка арасия омадааст ё дар ягон ҷо омадааст дам гирифта иштааст намедонад вақташо ба чӣ гузаронад метавонад ба ҳамин гӯшаи кори хайр марҳамат кунад. қарор дорад инҷа дар минтақаи якумаш аст ки колхози сомониён назди остановки бовои Ашурмерган ҳамин роҳ сохт шудан. худо хоҳад хурду бузург касе бекор монад метавонад биёд ҳаминҷа як қуввии худашро санҷад. بیا